savaştık. 2016'ya kadar Suriye'de çıkmadım. Усома Албуши аз соли 2016 дар Туркия ба сар мебарад. Аз ҳамон замоне ки ваҳшатҳои ҷангро дар зодгоҳаш Сурия бо чашмони худ дид ва аз он ҷо фирор кард. Ин ҷавони 24 сола орзу дошт пизишк шавад. Ҳоло дар Анқара пойтахти Туркия фарш дуруст мекунад. Ғарибӣ ӯро водор кардааст ки дар Туркия ба дигар сурягиҳо кӯмак намояд. Туркияда паркечилик кап. Рӯзҳое ки ман дар кор нестам, тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ва паноҳҷӯёни сурягӣ ёрӣ мерасонам. Аксари онҳо дар ин ҷо бо мушкилот рӯбарӯ ҳастанд. Бархе аз сурягиҳо қонунҳои Туркияро намедонанд. Ман аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мекунам, то онҳоро дар ин замина дастгирӣ кунам. Ба иттилои созмони милали муттаҳид, дар Туркия 3.6 миллион паноҳҷӯи сурягӣ ба сар мебаранд. Ин рақам тақрибан нисфе аз қариб 7 миллион паноҳандаи сурягиро ташкил медиҳад ки аксари онҳо дар соли 2011 аз замони оғози даргириҳо дар кишварашон ба давлатҳои ҳамсоя фирор карданд. ба қавли коршиносон, теъдоди бештари онҳо дар аввалин кишваре мемонанд ки пас аз тарки ватанашон ворид шуданд. дар 20-30 соли ахир шумораи паноҳҷӯён дар ҷаҳон афзоиш ёфтааст. беш аз 100 миллион паноҳҷӯ ثبت шуда аст. аз ҳар 100 паноҳҷӯ танҳо 15 нафарашон дар як кишвари пешрафта маскан мегиранд. дигарон танҳо ба давлатҳои ҳамсоя мераванд. ҳузури миллионҳо паноҳҷӯи сурягӣ ба мавзӯи баҳс дар Туркия табдил ёфтааст. ба хусус дар интихоботи моҳи гузашта ки Раҷаб Тайиб Эрдоған раиси ҷумҳури феълӣ пирӯз шуд. дар корзори интихоботӣ Эрдоған ваъда дод ки барои баргардонидани 1 миллион гурезаи сурягӣ талош хоҳад кард. Албуши мегӯяд сиёсӣ кардани ҳузури ӯ ва дигар паноҳандагон дар Туркия ба фоидаи кор нест. аз ҳамагон даъват мекунам ки паноҳҷӯёнро ҳамчун абзори сиёсӣ истифода набаранд. онҳо аз оворагиву дигар мушкилоти вобаста ба дурӣ аз ватан ранҷ мекашанд. лутфан ғами онҳоро бештар накунед. давлати Туркия эълом кард ки моҳи гузашта беш аз 29 ҳазор паноҳҷӯи сурягӣ